ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. умедворам ки ҳамакаса хуб ҳастед. худамро муаррифӣ мекунам. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо бо шумо, канали фикри шумо. зиёда аз 2 сол мешавад дар ютуб фаъолияти корӣ дорам. худо ба шукр, алҳамдулиллоҳ, то ин ҷониб ягон бор номи бадемон набаромадааст. иншоаллоҳ ки ҳаракат мекунем. худованд асло номи баъди ҳеҷ кас набаромада бошад, инчунин аз мо низ. бародари азиз, аз шаҳри Екатеринбург ҳастам. фаъолияти корӣ дар ҳамин ҷо дорам ва шуморо ба кор даъват мекунам. корро худам отвечат мекунам, флашро ва хеле ки дида истодед видеозвонок гап зада истодам. корро худам қабул кардагӣ ҳастам. ба кор даъват мекунам бародарои азиз, бародарои қадрдон, касое ки қадри одама медонанд ва одаму одамгаратӣ доранд, дар лавзашон меистанд мардак борӣ. мақсад мардакҳои аз гапшон меистодагӣ. ба кор даъват мекунам ва модаро хоҳароя низ ба кор даъват мекунам ва гуфта мемонам ки барои хоҳаро модаро кор ҳаст. уборчистагӣ дар университет, ҷои тоза мақсад, ва баъдан дар атело ҳаст кор барои занҳо, барои модарҳо ва барои бародарҳо дар ҷои гарм ҳаст кор. подробна информатсия номерои ман дар зери навор мешавад. 8932 115 97 97 ватсап. бародари азиз, агар занг задед ҷавоб надодам, хавотир нашавед. вақт шуд ба шумо ҷавоб медиҳам. дар ватсап нависед хубтар. бародари азиз, инчунин гуфтамонам билетҳои арзон дорем. авиакассаи худмон ҳаст. баҳри шумо пешкаш мекунем. билетҳои арзона ҳаракат мекунем. 200 300 500 рублам арзон бошад, барои шумо фоида. 500 сум такси кати меравед, мақсад пули такси метиҳед. ва баъдан дӯстои азиз, кор дилпур, ягон шӯъба накунед ки мақсад фиреб аст, ягон чизи дигар не. телефон кунед, худохоҳад дар ватсап гап мезанем. пулаш ҳар ҳафта душанбе кора кардед, ҷумъа ба иншоаллоҳ ҳаракат мекунем. бегоҳии ҷумъа ба картатон ё наличка во мехӯрем, расонда бошам. дӯстои азиз, занги шуморо интизор ҳастам. ҳамин навора бародарои азиз дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, лайкро фаромӯш кунед. дастгирии шумо пешравии мо иншоаллоҳ каме ҳам бошад, барои як бародарҳо, хоҳаро, модаро хизмат карда бошем. иншоаллоҳ савобаш ба шумо низ мерасад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дӯгӯи ватан модар бошед. ассалому алайкум.